Чё, Надяба, договорились? О чем ты? Чё, о чём? Маслихат кардем. дар замони соҳиби истиқлолии кишвар соҳаи синемои миллӣ ба тадриҷ рушд карда филмҳои баландмазмун аз ҷониби коргардонҳои тоҷик рӯи пардаи синемо меоянд ки филми ҳунарии роҳ аз зумраи онҳо ба шумор меравад. Филми мазкур дар таҳияи коргардони касбии тоҷик Носир Саидов рӯи пардаи синемо омадааст. Коргардон мавзӯъҳои саргузаштиро дар филми мазкур ҷой додааст ки бевосита ба зиндагии иҷтимоии мардум рабт дорад. Хатти сюжаи филми роҳ бозгӯи тақдири се зане мебошад ки баъди рӯзҳои сангину пурпешудоби зиндон аз он ҷо раҳоӣ меёбанд ва ниҳоят озодӣ барояшон насиб мегардад. Онҳо дар изтиробу ҳаяҷонанд ки чӣ гуна наздиконашон онҳоро қабул мекунанд ва бехабар аз онанд ки дар роҳ онҳоро чӣ моҷаро интизор аст. Коргардон кӯшидааст дар филм мавзӯъҳои ҳаётиро ҷой диҳад, то ба бинанда ибратомӯз гардида писанди ҳаводорон гардад. Дар филми зикр гардида нақшҳои асосиро ҳунармандони шинохта Нисо Муҳаммадҷонова, Мавлона Наҷмиддинова, Зульфия Содиқова, Абдукарим Машрабов ва Аловиддин Абдуллоев офаридааст ки ҳадафу мақсади филмро бо ҳунарнамоиҳои ҷаззобашон ба бинандагон расонидаанд. Это история о женщинах. ин таърихи занҳое мебошад ки аз ҳабс баромаданд. ҳар яки онҳо пас аз ҳабсхона баромадан ниети ба хонаашон рафтанро доранд, лекин онҳо намедонанд ки онҳоро кӣ дар хона интизор асту ки қабул мекунад. Аммо дар дили онҳо меҳру муҳаббат ва боварӣ ҳаст ки албатта ба манзилашон бармегардонаду бо наздиконашон якҷоя мешаванд. Бояд гуфт ки наворбардории филм дар вилояти Суғд ҷараён гирифт ва меҳвари асосии филм ба зиндагии се бонуе ки роҳро тай намуда истодаанд вобастагии зиёд дорад. Сафар Ҳақдодов муаллифии филмро бар уҳда дошта, Георгий Дзалаев дар наворбардорӣ саҳми худро гузоштааст. Ҳамчунон барои таҳияи босифати филм мутахассисон барои садобардорӣ аз Федератсияи Россия даъват шудаанд. Коргардон барои ҷаззобу ҳадафрас гардидани филм тамоми имконият ва маҳораташро истифода карда онро дар мавзеъҳои вилояти Суғд наворбардорӣ кардааст. Инчунин барои саҳнаи наворгирӣ ҷойҳои махсусеро дар назди дарёи Сир омода карданд ки мувофиқи талабот фазои муносибро ташкилу таҳия менамоянд ва ин ҷо хурдтарин ҷиҳат ба хотири касби рӯи навор омадани филм ба назар гирифта мешавад. Дар воқеъ филми роҳ дар сатҳи баланди касбӣ рӯй кор омадааст ки яке аз бандҳои барномаи рушди кинои тоҷик барои солҳои 2018-2022 низ таҳияи чунин филмҳои баландмазмуни ватанӣ ба ҳисоб меравад. Ҳамзамон таҳияи филм дар амалӣ намудани ин барнома ва муаррифии синемои тоҷик дар ҷаҳон нақши муассир мегузорад.